салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайр ва шодӣ мегӯям дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо дӯстон боз як ремонти дигар бовалик дӯстон. Ҳам хона свети кабут заргай кабути осмонӣ небо кабути тёмни чопай хай дар камера камта хира метова ва поёни ҳамаи хона где-то 1 метр қариб 85 сантиметр 1 метр ҳам не краскаи маслни заргай маслни кабут ва дар ҳамин ранги кабут ҳоз мо гил мепартоем дӯстон. Ман хостам ҳамин гила ба свети сафед партом не ки ба вибри хонадор дӯстон свети шоколадни қатъи гил партофтесем гили садбаргӣ ва ина гилзании мо дӯстон. Ва дӯстони азиз барои шумо ҳамин қадар совет метавонам дар кабути тёмни ё ки савзи тёмни ё сирхи тёмни ё шоколадни тёмни ҳам хеле рангода гил свети сафед қатъи партоен эмулсияи сафед қатъи партоен бо беҳтарин меояд ва шоколадни сиёҳ камта тёмниш мегирад савз дар кабут бо вообще намегирад дӯстон. Ба ҳамин хотир пастарса кунен клента саглас мекунен ба свети сафед бизанем беҳтарин меояд. Ман ба сафед худам заргием беҳтарин омадагиа иншаалло навораи ояндада боз свети сафед қатъи мезанам навор мекунам пешкаши шумо мегардонам дӯстон. Ва ина гили шоколадни гилмон гили садбаргия дӯстон свети шоколадни қатъи задесем ишина ва шумо метавонед хеле гилора ба дилхоҳ свет бизанен ва тарзи коркарди гила гилзанӣ ва чӣ хела паст табираткунӣ ва чӣ хел ранг тайёр мекунӣ ҳамаш дар навораи пешина дар канал ҳаста. Касоне ки меҳмонед ҳатман дар омада тамошо кунед ва бахтона ягон чиз ёд бигиред дӯстон. ва ки ҷойша нафаҳмидед метавонед дар ҳамин номерои болои экранмондагӣ занг бизанед бо тарзи коркард ва тарзи ранг тайёркунӣ ҳамаша иншаалло пешкаши шумо мегардонем дӯстон. ва ина гилзании мо дӯстон ва касоне дар ҳамин хел гил дар корай номерша бисёртарак интересоват мекунанд. Номери ҳамин гил 85 дӯстон гили садбаргия номериш 85 ва касоне ки мехоҳанд ҳамин хел гил харидорӣ кунанд дӯстон метавонанд дар ҳамин номерои мо ватсап имо да бинависонанд кадом гиле маъқул шонад метавонанд суратҳояшро равон кунанд ва ё ки суратҳои гилоро равон мекунем вибр кунанд ҳастаи гили фурӯши мо дӯстон метавонед харидорӣ кунед ва доставка ҳам дорад ғайри ҳамин Ленинобод дӯстон дигар ҷоҳо доставка дорад иншаалло дар рӯзҳои наздик бо ягон таксии шинос биёбем тарафи Ленинобод ҳам бо доставка мекунем дӯстон. ба қарибӣ доставкаси Ленинобод ҳам мешавад иншаалло. ва дӯстони азиз баъдаи гил задан ҳатман лайк бизанед. Гила заден нигоҳ кунед деволои агар барвақтӣ набошад мақсад нав ремонт кардагӣ набошад где-то 3-4 соат пас ранги гилам мекашад гил конкретно қоқ мешавад баъд хиратчопак мешавад дӯстон ва баъдан метавонед лакш бизанед. ина мо лак задестем дӯстони азиз лак задагӣ нестаи хира ҳай вообще ана исне ки лак задестем ина маълумаи худаш дӯстон рӯшанай. ва дар як сатил лаки майда ки декоративни дӯстон ба он сатилчаи худаш ним сатил овш бирезен басе дӯстон бисёри баъд ов нарезен ки нито меояд лактон ка грунтовка мешавад баъд конкретно намеқапад ба ҳамин хотир оба камтарак бидозем ва зарҳали калондона боша агар 3 дона ё 4 дона бидозем басе дӯстон майда боша 5 бидозен калон ёфтен агар 3-4 свет бидозем бо беҳтарин мешавад дӯстон. 3-4 света бо мақсад ҳар намуд свет зарҳал вид мета ба зеб меояд. ва касоне ки мехоҳед ремонт кунед номерои болои экран дар метавонед занг бизанед ё дар ватсап имо бинависонед дӯстон бо нашоти нарху навод шағшағ мекунем. ва касоне ки мехоҳед ремонт кунед айбдаш намебироед дар ватсап имо бинависонед ё занг бизанед бо тарзи коркардшам мефаҳмонем. баъд тоқа гил не дӯстон аппарат ҳам дорем аппарати фурӯшӣ ҳам ҳаста гилои фурӯшӣ ҳам ҳаста дӯстон метавонед хай харидорӣ кунед. касоне ки дар корай ё ки мехоҳанд хел корро дар сар кор бигиранд ё ёд бигиранд бахчона метавонанд харидорӣ кунанд. дар ҳамин номерои мондагии мо метавонед занг бизанед ё дар имо ватсап бинависонед дӯстон ва иншаалло дастарси шумо мегардонем дӯстон. ина бародаро мо гила задем оли лак задагиам қоқ нашидай тарай таротар сиёнкаш кунем ба хотире ки мо ҷаки дроз истодан наметавонем ждат кунем шитоби қоқ шаваи баъд бо
наворш кунем ба дерлак. ва дӯстон рӯз аз задагӣ шем зарҳалам дора, зарҳалош камтарак метавад, не ки света гирёнки накам камай бари девор зарҳалош метавава. ва света гирёнка шавда бо рӯшани тари балиститӣ соз мета. Неҷа немитреза камта хиратшоп омад. ва панотон ба худо дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад то навораи ояндаи моро дӯстон.